Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Шумо дар Питер ё дар Москва ҳастед, ҳуҷҷатҳои шумо ба анҷом расид, мехоҳед, ки миграционный картаи худро иваз карда, аз нав ҳуҷҷат кунед. Бояд барои ин ба границаи Қазоқистон бароед. Пас акаи Муҳаммадро бар шумо пешниҳод мекунам, ки тӯли чанд сол мешавад, бо ин кор фаъол ҳастанд ва хеле мизоҷи зиёд доранд. Дӯстони азиз, аввалу охир Худо шуморо аз ҷои зистатон гирифта, ба границаи Қазоқистон бурда, соқ саломат меорад ва шумо аз номи шабакаи Корвони Умр салом ген. Бар шумо роҳи сафед ва барори кор хоҳон ҳастам. Рӯзи саиди ҷумъа муборак бошад, дӯстони азиз. Умедворам, ки шумо хуб ҳастед. Бар ҳамаи шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. Имрӯз ҷумъа ҳаст, 7 май. Дар бораи қурби асъори миллию хориҷӣ маълумот медиҳем, ки 100 доллар баробар ба 1074 сомонӣ ва инчунин 100 евро баробар ба 1167 сомонӣ. Бародар ва хоҳарони азиз, ба хотири рӯзи саиди ҷумъа дар видеоята лайк монен ва подписаться кунен. Раҳмат барои дастгирӣ, раҳмат барои лайк ва подписаться. Худованд аз шумо розӣ бошад. Ва мегузарем ба курси рубл. 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза имо ба 120 сомону 80 дирам баробар аст. Дӯстон, ҳар он чизе ки ҳаст, мо бар шумо ҳамарӯза хабар дода меистем, албатта тамошо кунед. Барои шифову табобати дардҳои шумо ширкати доруҳои гиёҳӣ пешниҳод мекунад: Самиюван барои онҳое, ки лоғар ҳастанд ва мехоҳанд вазн бигиранд, М плюс Эпимедиум гардиши хунро хуб намуда, барои ҳамхобагӣ нерӯ мебахшад, малҳами Пигмента барои бемориҳои псориаз ва сафедшавии пӯст, Биндокс барои резонидани кирмҳои меъда ва рӯда, Миноксидил барои сабзонидани мӯи сар ва риш, Крем-фрек барои дароз намудани муҳлати ҳамхобагӣ, равғани Хилби барои резонидани сангҳои гурда ва табобати он, Фотзорб барои кам кардани вазни зиёдатӣ. Дастрас намудани доруҳо ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Ҷумҳурии Тоҷикистон ба таври ройгон. Ва касоне, ки дар Ҷумҳурии Қазоқистон ҳастед, 1000 тенгеи пули Қазоқистон бо курси Тоҷикистон баробар ба 23 сомонию 83 дирамро ташкил мекунад. Ва касоне, ки дар Ҷумҳурии Туркия кору фаъолият доред, 100 лираи туркӣ баробар ба 37 сомон ва 1000 лираи туркӣ баробар ба 377 сомону 12 дирамро ташкил мекунад. Хотиррасон мекунем, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед. Ва ба касоне, ки пули Ӯзбекистон лозим аст, важный боша, 50 000 суми Ӯзбекистон бо пули Тоҷикистон 44 сомониро ташкил мекунад. Ва касоне, ки дар Ҷумҳурии Хитой ҳастеду кору фаъолият доред, агарчи бар шумо лозим ҳам нест, аммо мо навор кардем, 100 юан баробар ба 151 сомонӣ ҳаст. Худо нигаҳбони шумо, интизори хабарҳои дигар бошед.